Салом алейкум, бародаро, любителои Мерседес Бенз. 211 кузов, бародаро, AMG тозае, бародаро, моторш панҷи стандарт, бародаро. Овозша мондагим, як бор гӯш кунен овозша, бениҳоят овози зур дора. Ҳама каса лайк амонем барои легенда. Бо диққат то ахири видео тамошо кунен. Моторш панҷ, ҳуҷҷатош, бародаро, 3 рӯз дига мондагиай, срочно када пул дар кош дагай, кадоми кофтаи сабит, комплектация фулли фул. Видео ароe кунен, биёям бигирам барам, бародаро, ба хотири подписчикои Автоосиё ин нарха мемонем. Срочно када пул дар кора. Моторш панҷи стандарт, солаш 2009, ҳозир винкод ча мемонам, бародаро, чор дар да бесключевой доступ дора. Срочно када пул дар кора, нархаш 79 000 сомон, бо камтараки дига савдо муомила дора. Чор диска балонш нав, ягон чи бор мор боркаги несай. Пневма дора, мошина мекши, худаш мешина, бародаро, бо заводи чи мекунӣ, мехеза, уҷа кнопка дора. Чор дар да бесключевой доступ. Ина ҳолати салони мошин, боло панорама, бародаро. Скаменко лифт, память сидений, дутарафа мультируль. Нигоҳ кунед, бародаро, ки ай кнопкашам мошин заводӣ мешавад. Нигоҳ кунед. Ина мошин заводӣ мешавад, бародаро. Старт стоп ҳамаш кор мекунад, пневмоподвеска, ҳама чиза дора, бародаро. Гарени овозаш хушрӯй бадай. Срочно када пул дар корш дага, нархаш 79 000 сомон. Номеро якара мемонам, занг бизанен, хитон савдо муомила кунен. Бо нигоҳ кунен, обвесоша сиёҳ кардан пеша. Номеро яка поёни видео да мешавад, дар описании. Ҳатман занг бизанен, хитон савдо муомила кунен. Салом алейкум, бародаро, подписчикои Автоусе. Мора чанд кас гуфт, ака, ягон Портери арзон мон биёв, ягон Портери арзон мон биёв. Ина, бародаро, Хундай Портер 2, солаш 2008, ҳуҷҷатош ҳамаш бучидага, моторш 2.8 турбо дизел, бародаро. На ҳолати мошинчара нигоҳ кунед: шашта баллонш нав, шаш дискаш нав, мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100%, гарантия хати, бародаро. Срочно акада пул дар кош дага, бояд буфурӯшаш. Ҳолати қафора бинем, бародаро. Ина хайё, ҳамашам хехчон камкам кор доранд. Срочно акада сум дар кош дага, бояд буфурӯшаш, бародаро. Нақша 75 000 сомон гуфтесай, боз савдо муомила мешава, бародаро. Ина ҳолати диска балонош, ҳолати салони пешамоно, ду треза электропакет. Пробегш дар описании мемонам, пробегша. Коробкаш механик, бародаро. Ина кондиционер, пансионер, ҳама чиз дора, бародаро, спалкаш. Срочно акада пул дар кош дага, нархаш 75 000 сомон, боз савдо муомила мешавад. Номерои акара поёни видео да мемонам, ҳатман занг бизанен, худтон савдо муомила кунед. Номерои ака поёни видео дар описании мешавад, ҳатман занг бизанед, бародаро. Салому алейкум, бародаро, подписчикои Автоусе. Опел Астра Джи Каравани арзон суроғ мекардем, бародаро. Срочно када пул дар кош дага, кадоми Опел Астра Джи Караван кофте сабад, ҳама каса лайкора монен, видео ароӣ кунен, биёя бардора бигира бараш, бародаро. Солш 1999, моторш 1616, ҳуҷҷатош бучидага, утилизация пожизненный дора, бародаро. Ҳолати мошинчара бинен, мошинчашон гарени тоза, кишваи, кондиционерш ях кор мекунад. Срочно када пул дар кош дага, нархша, охири нархша 47 000 сомон гуфтесай. Номерои акара мемонам, занг бизанен, бо ягон суми дига савдо муомила кунен. Срочно када пул дар корай. Чор диска балонш нав, ҳолати салони мошин на, салонш бо чехол кашидаги, потолокш тоза, люки дига боло да. Ҳолати салони пеш, ду треза электропакет, коробкаш авто, коробкаш механик, газ, бензин. Пробегш 334 000, кондиционер 100% кор мекунад, бародаро. Срочно акада пул дар кош дагай, барои ҳамун 47 000 сомон. Номерои акара поёни видео да мемонам, ҳатман занг бизанен, худтон савдо муомила кунед. Номеро поёни видео да мешавад, дар описании. Ҳатман занг бизанен, савдо муомила кунед. Салому алайкум, бародаро, любителои Опел Астра Джи. Опел Астра Джи соли 2001, моторш 1.6 инжектор, газ, бензин, гази Евро 4, 3 моҳ ҳуҷҷат дора, бародаро, утилизация пожизненный дора, кондиционерш кор мекунад. Ҳолати мошинчара нигоҳ кунед: чор диска балон нав. На ҳолати қафои мошин, мошин заводи кор кардестай. Ягон овози зиёдтӣ надора, кондиционерш кор мекунад, бародаро. Срочно яка да пул дар кош дага, бояд бупӯшаш. Нархша 64 ҳазор сомон гуфтесай, бо савдо муомила мешавад. Кадоме ки инжектор кофтеса буд, номерои ака поёни видео да мешавад, ҳатман занг бизанен, биёен, хитон савдо муомила кунен. Чехол партуфтагиан, чехоли кожа, потолокш тоза, скамейко дронш тоза. Ду дари пеш электропакет, гази Евро 4, ду тарафа мультируль, ягон ошибка надора, 163 ҳазор пробег, кондиционерш кор мекунад, бародаро, коробка механик, ҳама чизаш кор мекунад, бародаро. Срочно яка да пул дар корай, нархи 64 ҳазор сомон. Номерои акара поёни видео да мемонам, ҳатман занг бизанен, хитон савдо муомила кунем, бародаро. Номерои ака поёни видео дар описание мешавад, ҳатман занг бизанен, савдо муомила кунем. Салом алейкум, бародаро, любителои Toyota Camry 4 японка, соли 2000, соли 2012 охир шад, 2013. Реальный нарх мемонем. Срочно яка да пул дар кориш дагай, охири нарх, бародаро, охирш гуфтеса яка. Хай, занг бизанем, бо хитон гап занем, бародаро. Реальный мошинаш тозаи бадай, японка ай, дувними гибридай, 130 ҳазор сомон гуфтеса, охири нарша, бародаро. Нархҳои шабона, ҳама каса лайкора монен, бо диққат тамошо кунен. Мошина полный сбор, гибриди, пачка задагиам, бародаро. Срочно нами имшав мегам, мо да сум дар кора, бояд буфурӯшемаш. Нархаш 130 ҳазор. Бо занг бизанен, хитон қатъи ака гап занен. Чор диска, балонш пачка. Ҳолати салони мошин, ина салони мошина бинем, бародаро. Салонш кожаный салон дай, бо чехолои накидка партуфтагия, потолокш тоза, ду дари пеш бесключевой доступ, скамейко ҳарди тараф, лифт, обогрев скамейкои пеш, ана ду тарафа мультируль, 175 ҳазор пробег, коробка автомат, кондиционер, ҳама чизш кор мекунад, задний камера, монитори калон, чор тиреза электропакет. Срочно яка да пул дар кош дага, охири нарх 130 ҳазор сомон, бародаро, любителои Кемри чори гибрид. Номерои ака поёни видео да мешава, ҳатман занг бизанен, хитон савдо муомила кунем, бародаро. Салом алейкум, бародаро, подписчикои Автовосе. Ина бо бахти кадоми баландӣ кард, бародаро. Дайво Некси, соли 1996, моториш 1.6 газ бензин, бародаро. Ҳуҷҷатош бучидагиай. Нигоҳ кунед, состояние мошинчашон беҳтарин ҳолат дай, на хаду. Нархша нархи реальный мемонем. И хай, на он Нексиое ки 10 000 мондем, савдо шид, 8000 мондем, савдо шид, бародаро, ай он Нексио нестай. Он Нексио кор доштан и ҳама ҷош 100% мегирен, я ҳуҷҷат мекунен, газ метен, мегарден. Срочно яка да пул дар кош дага, нархша 17 000 сомон гуфтеса, бо савдо муомила мешава. Чор диска, балонш пачка. Ина ҳолати салони мошин, чор тиреза электропакет, бо чехол партуфтагиан, потолокш тоза. Ҳолати салони пеш, чор тиреза электропакет, пробегаш 300 ҳазор, кондиционер дора, бародаро, кондиционердор, коробка механик. Срочно яка да пул дар корай, нархш 17 000 сомон. Бо ай номи сайти мо гап занен, савдо муомила мешавад. Номеро ака поёни видео дар описание мешавад, ҳатман занг бизанен, хитон савдо муомила кунем, бародаро. Номеро ака поёни видео дар описание мешавад.